беш аз як шабона рӯз аст ки Дилноза бо оби харида ва захира кардааш зарф мешӯяд. ӯ дар ошёнаи нуҳум зиндагӣ дорад ва якбора қатъ шудани об дар манзилаш нақшаҳои ӯро ба ҳам задааст. мехостам ки босоям бошам, вале ҳатто барои дастшӯӣ об ҳам набуд. ман росте аз мағоза рафтам, ин читаро ки мебинед ҳамин 5 литр обро харида овардам. унҷа ҳам об дигар набуд, ҳамин охирон ба қутии об буд ки ман онро харида овардам. мисли Дилноза сар аз дирӯз 16 декабр сокинони калонтарин ноҳияи пойтахт ноҳияи Сино беоб мондаанд. мардум аксарият аз якбора қатъ шудани об нигаронӣ мекунанд ва мегӯянд маҷбуранд об бихаранд ва ё ба ошёнаҳои баланд об кашанд то ниёзашонро бароварда созанд. пеш вақтҳо буд ҳамин об ки нашуд як обкаша гуфта меовардан як мошин об мемонданд хай аҳли гӯдакдоро инвалидо мегирифтан истифода мебурданд. ҳозир ина 2 сутка шуд нест. шикояти сокинони пойтахт аз беобӣ шабакаҳои иҷтимоиро ҳам пур кардааст. телефонҳои идораи обу корези Душанбе ин шабу рӯз бетанаффус занг мезанад. соати 8 саҳар ман қабул кардам, то ҳозира беист зангҳо ба ҷавоб додистем. обу корези хеле асабонӣ мешаванд, бале баъзанаш хай мефаҳмад, баъзанаш даштномаҳои қабеҳ ҳам мекунад. кӯшиш мекунем хай фаҳмонем, кӯшиш мекунем, сабр мекунем. посухи масъулини ин идора ба сокинон ва мо як аст. дар яке аз шоҳқубурҳои оби шаҳр садама рух дода боис ба беоб мондани як ноҳияи калон шудааст. ҳоло 12 гурӯҳи садамавӣ барои бартараф кардани ин мушкил сафарбар шудаанд. қубуре ки ноҳияи Синоро бо оби нӯшокӣ таъмин мекунад садама шудагӣ. то бегӯ бартараф мекунем. намояндагони корхонаи воҳиди обу корези Душанбе таъкид мекунанд ки барои чунин ҳолатҳои садамавӣ онҳо 30 мошини обкашонӣ дар ихтиёр доранд. доир ба набудани оби нӯшокии ноҳия 21 мошини об таъминкунивчи ноҳияро сафарбар кардагим, об харид таъмин кардаистам. аксар сокинон мегӯянд дар ин ҳудудан 2 рӯз ягон мошин барои онҳо об наовардааст ва ин ҳам мушкилу нигаронии онҳоро бештар кардааст. садама ва шикояти мардум дар ҳолест ки ба иттилои идораи обу корезӣ сокинон ҳудуди 17 миллион сомонӣ аз истифодаи об қарз доранд.